Ча зангире? Баъд гови гусаладор мегире? Зур да $4000 мераса. Зима ранҷидаи точно. Ба қалинг палинг да зур то мераса? Хел вақто 4000 у вақто $4000 буд, ози 40 та шудага. Дӯстони азиз, че май ҳамои ки шиштаген инамҷа маро ози тамошо дорен, шумо метавонед ки ним соати вақтона дар ҳамин телефони бечоратон гузаронену пул кор кунед. 21 рӯз пас 5, 10, 20 ҳазор сомонӣ бо ёрии апаи Нилуфар. Апаи Нилуфар дар ширкати Фаберлик старший директор шуда кор мекунанд. Ҳама духтарора, занҳоро ба кор даъват кардестай ва мехоҳад ки кора ёдтия, ягон сум намегира. Регистрация, обучение бесплатно, просто савоб гирифтан мехоҳад, тамом. Бе хариду фурӯш айхона берун набаромада дар хинукӣ, бо ёрии анами телефон, бе диплом, сертификат, ягон чи дар кор нест. Забони русирам дар кор нест. Метавонед ки хонада шиштагӣ пул кор кунед. Харида намефурӯшед. Не, хариду фурӯш тамом шудага дар ширкати Фаберлик. Уже просто онлайн кор мекунед, тамом. Не ки ба наздикӣ бо 100 000 рубли директоро туҳфа мекунанд, Вьетнам тамошо рой мекунанду як ала падаркор дорад. Созен ман шаб хонаи холам будам. Муҳаммад қади очам дар хонаи худам монда будам. Ози саҳар гуфтам барвақт мехезем меоем. Барвақти мо соати 10 та кам 10. Заправка омадем. Хайрат ма бензин дорум, ака гуфтам бо пуртарш кунам. Ки вай чам бак кушода нашид дараш. Ҳам кадем кушода нашид. Ба машара гуфтам бра кофе бигӣ биё, хай дасти холӣ набираем. Ай заправка. Аҳне ки кофею биёя. Ҳамҷа шиштем, дина кор доштем, рекламни ролико доштем, монтаж кардем, дер тамом кардем, дер хоб кардем. Ма как заправка меом, ки заправщик мепурсад, мега ки ай кадомиш бирезем, кадомиш зура? Ай ҳамуш. Ман то ҳозира намедонам ки ман кадом мерезам, кадом бензина ман мерезам, намедонам бешхе. Ҳам гирам, ай кадомиш зура? Ман мега 95, 92, G-Drive мега. Ай ҳамуша кане брезе. Чӣ ман хеле? Не ки мошини мара зуриш да чи ай медонед? Анами G-Drive агар полный бак кунам кума 380 сум мешава. Я моҳ ҳай мекунам. Як моҳ. Ками кам 3 ҳафта нахайр. Ками кам 3 ҳафта. Зуриша дидем? Гармакак. Печкача кор мекуна ина. Дахне ки мо гармакак шиштем. Гарм шида, боз кофе меорам, аша мехӯрем. Мошинам чашм нараса. Ҳоли ғам додагӣ неста. Усто бурдагӣ неста ман. Мурдагӣ нест, ягон ҷош вайрон шудагӣ неста. Худо ба шукр, чашм нараса. Агар баъди ҳами гапи ма ҳоли ғам додагӣ нест. Маслаша ҳалиш кардан дар курайник. Ба фикрам ҳам маслаи коробкаша, ҳам ҷоша. Тамом. 100%. Ато боши шишти олам фикр карда ки иштирок кунӣ гирифта ё не. Мошини шалақаҳай. Хеле фикр карда шишти. Охай, яда ҷош хӯрошидага рӯзша мегӯ. Навшо гирдим да хӯрошида мегӯ. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум намегӯ? Ма, бигӣ. Короче, ҳаминора ҳозир ман дар холодильник монам подписчико. Пагаҳда авқотои ман уже вайрон бешава, самбуса ман вайрон мешава. Барои ки холодильники ман хушрӯ хунук намекунам, ман аҳамият додам. Продуктако як рӯз ду рӯзда вайрон мешавад. Сметана, чака, творог, шир, даже шири пухтаги, шири хом фарқ надорад. Ду рӯзда вайрон мешавад. Холодильник хушрӯ хунук намекунад. Барои ман ёро дар морозильник мемонам. Ҳам авқоти тайёр, исрофаром аст. Ҳам свежий мехӯрам зато. На. Уже камтар сахтай да. Ана, иноро ман реза мекунам, хушрӯтар қоқ мешавад, ягон ҷо мемонам. Баъд як ҳафта пас мумкин ки ман гишна шавам. Ана ми нон тар мекунам, нон реза мекунам, як коса чи мерезам, қади бачам мехӯрам. Ира дар морозильник мемонем. Баъд мурғ пухтем бо дина. Мурғам зиёдтӣ кардага ира бинед. Чени ду нафараи. Ишам дар морозильник мемонам. Ягон рӯз пас яке гишна мешам, 3-4 рӯз пас яке гишна шавам, зато авқот надошта бошам. Амира мегирам, мехӯрам. Баъд иҷода бо мо самбуса дорем. Ира бинед. Мо дина хӯрдем бо як галаи дига зиёдтӣ кардага. Ҳозир ира ман нимша дар морозильник мемонам. Бо мумкин ки қайдигаша бигирам, хона бибин барам. Барои ки уже ман дина хӯрдум, имрӯз ман уже самбуса хӯрда наметавонам. Мо қурутои шакаровӣ бояд, самбусагӣ бояд мекардем, накардем. Мумкин ки бегаҳ бикунам, ҳақиқат ё чам бихӯрем, да, намедонем. Короче, ҳаминора ҳозир ман дар холодильник монам подписчико. Пагаҳда авқотои ман уже вайрон бешава, самбуса ман вайрон мешава. Барои ки холодильники ман хушрӯ хунук намекунам, ман аҳамият додам. Продуктако як рӯз ду рӯзда вайрон мешавад. Сметана, чака, творог, шир, даже шири пухтаги, шири хом фарқ надорад. Ду рӯзда вайрон мешавад. Холодильник хушрӯ хунук намекунад. Барои ман ёро дар морозильник мемонам. Ҳам авқоти тайёр, исрофаром аст, ҳам свежий мехӯрам зато. На.